Салом алейкум, бардорин. iPhone 14 Pro Max овардагим, iPhone 14 овардагим, iPhone 11 Pro Max, iPhone 13, iPhone 14 XR Corpus, iPhone 13 XS Max, iPhone 12 Pro Max. Ина, бардор, кадомтон телефонхани Қирғанда, бозори Фаровон, дукони 84, магазин якасмон. iPhone овардага, S24 Ultra, S23 Ultra, любой намуд телефона, бардор, овардага. Бардоре ки ай шаҳр Душанбе, ай Кулоб, ай Данғара, ай рои дур занг мезанед, телефон метем, боло шутун метен, алишида. Бардоро, Қирған бин, бозори Фаровон, дукони 84. Redmi Note 14 Pro Plus, Note 13 Pro Plus, A54, A55, A56, калонкора 40 сомонӣ кардагим, бародарина. Заранико аксия кардагим, заранико 20 сими, 10 сими, 15 сими, любой зараник овардагим, бародарина, марҳамат. Калонко 20 сими, 30 сими, 40 сими, 50 сими на аксия кардагим. Любой телефона, бардор, дорем. Бозори Фаровон, дукони 84. Ина, бардор, лайкора бизанед. Любой нам iPhone овардагим, S24 Ultra, S25 Ultra, Samsung A54, 56, дар Realme планшетҳои пачка пачка 355 на бо 600. Ина, бардоро, биен, марҳамат. Кадомтон бихарен, доставка 25 шаҳр на вилоят Хатлон бепула шудима, бардоро, доставка бепула. Марҳамат, бардоро, лайкҳоро бизанед. Видеои нав нав мекунем, шумо намеяд. Дар паноҳи Худо бошед.